ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба канали мо. дар ин ҷо мо ҳама рӯза хабарҳои тозаи ММА аз Тоҷикистон ва ҷаҳонро пешниҳод мекунем. мо дар бораи ҷангҳо, варзишгарон ва ҳама чизҳое ки дар олами ММА мегузаранд нақл мекунем. агар мухлиси ММА бошед, пас обуна шавед ва мо оғоз мекунем. дӯстони мо ба шумо лорикҳое ки аз кӯжа ва замши тоза дар Доғистони 3 сол мешаванд пешниҳод мекунанд. пойафзулҳо зебо ва босифат бода кори дастӣ мебошанд. дастафка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дошта, дар ватсапи рӯи экран бода пойафзол нависед ва тамоми вариантҳоро ба шумо равон мекунанд. инчунин силкаи телеграм-канал дар зери ҳамин видео. даромада обуна шавед то гум накунед. дебюти размкори тоҷик Сарвар Ҳамидов дар лигаи PFL расман бекор карда шуд. набард бо варзишгари бритониёӣ Ҷейк Ҳедли, ки бояд шаби 12 апрел дар шаҳри Орландо баргузор мешуд, бо сабаби мушкилии дарёфти раводиди корӣ ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор намешавад. гарчанде кӯшишҳо барои ҳал кардани масъала то лаҳзаи охир идома доштанд, гирифтани раводид муяссар нагардид. ва лига қарор дод ки набардро аз барнома хориҷ кунад. ҳамидов шаҳрномаи амалкунанда бо PFL дорад ва ҳамон узви расмии лига боқӣ мемонад. дар бораи санаи нави дебюти ӯ баъдан иттилоъ дода мешавад. худи Сарвар изҳор дошт ки ноумед ва нороҳат аст, зеро барои ҳалли масъала то охир кӯшиш кард, аммо натиҷа надод. то ҳол намояндагони лига изҳори расмӣ накардаанд. ёдовар мешавем ки Сарвар Ҳамидов 16-0 қаблан дар ташкилоти Беллатор баромад мекард ва дар он ҷо 3 набард анҷом дода ҳамаи рақибонашро мағлуб намуд. баъди ҳамроҳшавии Беллатор бо PFL ӯ бо лигаи нав шаҳрнома имзо кард ва бояд дар гран-при вазни сабук иштирок мекард, ки ҷоизаи асосии он унвони қаҳрамонӣ ва $500,000 мебошад. хадамоти налоги Федератсияи Русия боз ҳисоби бонкии Ҳабиб Нурмагомедов, собиқ қаҳрамони UFC, дар вазни сабукро манъ кард. дар ин бора канали телеграми Машна Спорте хабар дод. ба маълумоти дастаршуда, сабабаш ин аст ки Нурмагомедов ба муҳлати муқаррар декларатсияи даромадҳои худро барои соли 2024 пешниҳод накарда буд. ёдовар мешавем ки соли гузашта ҳисоби бонкии Ҳабиб ба сабаби қарзи 320 миллион рубл манъ шуда буд ва кормандони суд молу мулки ӯ, хона дар Доғистон ва автопарке ки аз 6 мошини люкс иборат буд, зери арсет гирифта буданд. ҳоло Ҳабиб дар Русия аст ва дар Доғистон бо дастааш машғули тамрин мебошад. ин буд видеои имрӯзаи мо аз олами ММА. хайр дӯстон, то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.